Аммо, азизи ман, ҳар мактабхоне, ки маро мешунавӣ, ҳар донишҷӯе, ки барои либос гиря мекуниву аз пайи либос ҳастӣ, бояд бидонем, ки моро бо либос касе дар хотираш нахоҳад дошт. Ҳама он бузургоне ки, ҳама он олимоне ки, ҳама он нафароне ки дар зиндагӣ пешравӣ кардан, касе онҳоро бо либосаш намешиносад. Оё шунидаед, Саъдии Шерозӣ ин гуна либос дошт, Ибни Сино ин гуна халат мепӯшид ё фалонӣ, як Луқмони Ҳаким ин гуна кафшҳо дошт? На, мо фақат бузургонро аз амалашон, аз илмашон, аз пешравиашон шинохтем, хоҳем шинохт. Барои ҳамин, азизон, ин қадар аст баи ба ҷои либоси мактабу чӣ мепӯшиву талотуми он шудан, бояд фикр кунем, ки имсол ин чӣ мехонад. 10 моҳ, 10 моҳ кӯдаки мо ба мактаб меравад, ними рӯзаш дар он ҷо мегузарад. Ин ҳама вақт агар мо ҳамчун падару ҳамчун модар нақша надошта бошем, ба умеди мактаб, ки ҳеҷ фарзанд дар зеҳнаш ҳеҷ чиз нест, ки имсол чӣ мехонад, фиристодем, мебинед, ки баъд аз 10 моҳ кӯдакеро боз таҳвил мегиред, ки чизе дар хотираш нест, ки чиз хонд, чӣ хонд, чӣ хонду чӣ монд. Ва ин мушкил, яъне мусибати ин аст, ки кӯдако фардо мактаб аст, ман чӣ мехонам, ман имсол бо чӣ барномае аз мактаб фориғ мешавам бошад, не, фардо мактаб аст, ман чӣ мепӯшам аст. Би кӯдаку модарон ҳам ҳамин гуна, падарон ҳам ҳамин гуна, вой ки муаллимаҳо ҳам ҳамин гуна. Зиёди муаллимаҳо ҳастанд, ки барои нақша фарзандони мардум дар дасти шумо амонат ҳастанд. Мардум фарзандашро ба дасти шумо медиҳанд. Шумо барои нақшаи хубе доштан, ки ба ҷуз фанне, ки дарс медиҳем, мо ахлоқ барои онҳо меомӯзем, шахсият месозем, не мо барои либоси худамон, ки ман фардо бо кадом либос равам, ки маро талабаҳо чӣ мегӯянд, омодагӣ мебинанд. Пас инҷо, азизон, ин мусибатро ба куҷо бубарем? Бовар кунед, бо тамоми дӯстоне, ки, шукри Парвардигор, аксарияташон ба марҳалаи докторо расидагӣ ҳастанд, ҳар боре ки менишинам, ман дар онҳо тақрибан либоси нав намебинам. Дӯстоне, ки ҳамроҳашон дарс мехонем, дӯстоне, ки дар масъалаи китобнависӣ ё дар масъалаи тарҷумаи китоб, чизи дигар бо ҳам машварат мекунем, тақрибан ман дар онҳо як либосро мебинам. Касе аз касе хиҷолат ҳам намешавад, касе аз касе шарм ҳам намедорад. Мусибати мо ин аст, ки мегӯем, кӯдак шарм медорад. Агар ба кӯдак як падару модар ба зеҳнаш ҷо кунад, ки ту аз мардум дар масъалаи либос шарм надор, ту дар бораи бесаводият шарм дор, ту дар бораи ҳақоратгӯият шарм дор, ту дар бораи беэҳтиромият, яъне беодобият шарм дор, ба либос на, ба либос шарм надор, либосро болои хар ҳам метавонем ҳар чиз пӯшонем, мебинед, ки кӯдак бо кадом шахсият бузург мешавад. Ӯ ба хандаи як ҳамсинифи бесаводаш, ки аз сар то по чанд сад долларро пӯшидаасту мия комилан холӣ аст, аҳамият намедиҳад. Мегӯяд: «Ту чӣ ҳастию хандаи ту чист? Саводат нест, барои ман хандаи ту муҳим нест». Аммо мо на, либоси кӯҳнакати равад, ин хафа мешавад, ҳамсояҳо ё ки дӯстонаш ӯро масхара мекунанд. Оре, ба масхара шудани либоси кӯдакамон ин қадар хавотирем, оё ба бесаводии кӯдак хавотир ҳастем? Шунидаед модареро, ки бигӯяд: «Ман хеле хиҷолат мешавам, духтараки ман синфи 11-ро тамом кард, гӯё ки ин ҳама сол англисӣ хон, забони англисӣ ҳиччи намедонад, вой, ман хиҷолат мешавам»? Шунидаед? На, на, намешунавем. Аммо гирьяи модаронро мебинед, ки духтараки ман ба выпускной вечер либоси кӯҳна пӯшида рафт, во, ё ки нарафт, ба хотири ин ки атласи зебо надошт. Ана ин мусибат аст, ки ин қадар мардуми зиёди моро бесавод карда истодааст. Ва дилам барои ин кӯдакон, ин донишҷӯёне месӯзад, ки дигар аз мактаб барояшон фақат ҷои намоиши либос сохтанд. Зиёдиҳо мегӯянд: «Чӣ кор кунем, Муслимаҷон, чӣ кор кунем, ки мактаб маҷбур мекунад?» Азизам, оё мактаб либоси нав пӯшгӯён маҷбур мекунад? Оё мактаб либоси қимат пӯшгӯён маҷбур мекунад? Ё ин ки мегӯяд: «На, бо ҳамин шакл либос пӯш», ки аз шумо маҷбурӣ нестед, ки шумо ҳатман нави навашро харед. Яъне аллакай инсонияти худро фақат дар либос дидан, эҳтиром яъне пӯшиши нав будан, яъне ту бесавод бошӣ ҳам, бубахшед, хармия бошӣ ҳам, агар либосат хушрӯ ҳаст, ту дигар пеши синфӣ буданро худи модарон меомӯзанд. Худи оила дар зеҳни кӯдак ҷо кардааст, ки 1 сентябр аст, бо либоси нав меравӣ, ана фалонӣ ҳавас мехӯрад, ана мебинӣ, фалонӣ мисли ту либосаш қимат нест. Аммо кӯдаке, ки аз либос гиря карда кӯдак меояд, модар дилаш гум мезанад, қарз гирифта либос мехарад. Кӯдак аз бесаводиаш шарманда ҳаст. Дар Тоҷикистону берун аз Тоҷикистон ин қадар аз бесаводӣ шарм мекунад, аммо модар парво надорад: «Ман бесавод ки ҳастам, бигзор бесавод бимонад». Азизон, бояд ин тафаккури хато, ин ододе ки Одате ки, бовар кунед, моёнро ба разолат бурда истодааст. Ба ҷое ки мо ба ҷои фахр кардан бо пешравии илмӣ, фахрро дар як латта дида истодаем, дар як либос дида истодаем. Ва бубинед, ин қадар бесаводон чӣ пӯшидаву чиҳо гуфта мегарданд, хиҷолат ҳам намешаванд. Ба хотири чӣ хиҷолат намешаванд? Ба хотири он ки барои хиҷолат шудан ҳатто савод надоранд, шуур надоранд. Шуур барои хиҷолатӣ, барои бесаводӣ бо китоб хондан мешавад, бо илм хондан мешавад. Аммо мо чӣ кор карда истодем? Барномае ки барои кӯдак як модар бояд бикашад, ин қадар ба умеди мактаб на, ин ҳама уламову бузургон, яке бубинед ба шоирон, яке бубинед ба дигар тобеину дигар аз шогирдони Абу Ҳанифа раҳматуллоҳ алайҳу дигарон, инҳо аз домони модар илмро шурӯъ кардан, дӯстдории китобро, агар ҳамон рӯз китоб нахонад, гиря карданро, баҳои поён гирад, ба худ наомаданро инҳо аз модару падар шурӯъ ёд гирифтанд. Аммо фарзандони мо аз мо чӣ ёд гирифта истоданд? Либоси напӯшидан, фахр кардан бо либос, ки ин мусибат аст. Пас биёед, бо ҳамин масъала, бигзор як сол кӯдак кӯҳна пӯшад, ба кӯдак ёд бидиҳем, ки, азизи ман, либоси кӯҳна пӯшидан ин бечорагӣ нест, бесаводӣ бечорагӣ аст. Азизи ман, хандаи дусе нафаре, ки либоси нав доранд, ҳаргиз набояд туро биозорад. Ту шахсияти қавӣ бояд бошӣ, касе бошӣ, ки хандаҳои дусе бесавод туро нобуд накунад. Ту бояд ба пеш равӣ. Бубин, вақте пеш меравӣ, вақте дарс мехонӣ, пас аз чанд сол инҳо дар куҷо мешаванду шумо дар куҷо мешавед? Ман борҳо ба шогирдон, ба духтаракони 17сола, 18сола мегӯям: духтаракон, ҳар касеро мо ба хотир дорем, ба хотири ахлоқаш дар ёда мо ҳаст, ба хотири саводаш дар ёда мо ҳаст. Касеро мо бо либосаш дар ёд надорем. Дар ёдатон ҳеҷ нест, ки фалониро хеле дӯст медоштам, фалон либос мепӯшид. На, мо мегӯем, ин гуна ахлоқ дошт, ин гуна суҳбат дошт, ин гуна одоб дошт. Пас биёед, ба фарзандони худ ҳам ёд бидиҳем, азизон, ки пешравӣ, алалхусус мактаб, алалхусус донишгоҳ, ҷои намоиш додани либос нест, ҷои зеҳни худро сайқал додан, ҷои илму одоб гирифтан аст. Ва инҷо дар мо ҳадиси Абу Ҳурайра аст, дар Саҳиҳи Бухориву дигар китобҳо ҳаст. Паёмбар дуои бад мекунанд оне ки бандаи либос аст. Таиса абдулхамиса ва абдулхамила, яъне ҳалок шавад, бадбахт шавад оне ки бандаи либос аст, бандаи матою қимош аст. Боз дар давомаш Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯянд: таиса вантакаса, нобуд шавад, ҳалок шавад, бадбахт шавад. Ва иза шика фалантақаш, вақте балое ба сараш меояд, бигзор бало аз сараш наравад, дар бало бимонад. Чаро? Барои ин ки инсон вақте бандаи либос шуд, дигар хаёли ӯ фақат либос мешавад, пешравии ӯ фақат либос мешавад, гирьяи ӯ ба хотири либос мешавад, хурсандии ӯ ба хотири либос мешавад. Вақте инсон мутааллиқ ба либос шуд, дигар мебинед, ва ҳеҷ чизро фикр намекунад. Ба як порчаи либосе, ки болои сараш мепартоӣ, вай дигар дилашро ба ту мекушояд. Ба як либоси кӯҳнае, ки мабодо додӣ, дигар тамоми бадиҳоятро фаромӯш мекунад, вақте инсон бандаи либос шуд. Аммо моён аксарият, мусибат инҷо аст, ки аксарият кӯдаки худро бандаи либос шуданро ёд дода истодем, дар ҳоле ки дуои бади паёмбар аст болои касе, ки дигар ҳамеша фикру хаёлаш либос аст, фикру хаёлаш либос аст, дигар чизеро намедонад. Пас биёед, ин масъаларо як бор аз наздиктар бубинем, як бор бо фарзандон суҳбат кунем, як бор ба фарзандон ёд бидиҳем, ки чӣ гуна ӯ бар зидди шаҳвати худ, яъне хоҳиши худ, бар зидди хоҳишони дигарон ӯ метавонад ҳамон тавре ки соддаву бидуни риёкориву бидуни навпӯшиву пули зиёди падари мардикори бечораро сарф кардан ба мактаб рафта метавонад, бо либоси кӯҳна рафта метавонад ва ӯ метавонад ба ҳамсинифонаш ёд диҳад, ки пешравӣ либос не, муаллим касеро эҳтиром мекунад, ки ақли боло дорад, саводи боло дорад, на ин ки либоси қимматтар дорад. Биёед, инро бо фарзандон суҳбат кунем. Ва инчунин духтараконе, ки донишҷӯ ҳастанд, ки зиёде аллакай бо ҳам дар тамос ҳастанд, азизон, хоҳаракон, 5 соли донишҷӯӣ мегузарад. Баъд аз 5 сол шумо яке мебинед, ки дар мия ҳеҷ чиз нест, аммо қават ба қават либосҳои пӯшидаи шумо яктараф ҳаст. На дар як ҷое шумо метавонед дуруст кор кунед, на аз суҳбати шумо касе ҳис мекунад, ки шумо як инсони фориғу таҳсил ҳастеду донишгоҳро хатм кардед, чун тамоми 5 соли шумо ба ҷои фикр кардан дар бораи китобу ана имсолам гузашт, ман чӣ хондам, ман чӣ кор кардам, ман чӣ гирифтаму чӣ дода метавонам, мо ин буд, ки ман чӣ пӯшидаму имсол чӣ мепӯшам. Пас бояд муддати мактаб ё гуфтем Вақти дарсхонӣ, вақти донишҷӯӣ як вақте ҳаст, ки гумон мекунем, хеле осон аст, зуд мегузарад, аммо нисфи умр аст, яъне нисфи умри ҷавонӣ аст. Тамоми кӯдакии фарзандони моро мегирад. Биёед, барои кӯдакон нақша кашем, барои мактабашон, баъд аз мактаб чӣ мехонад, чӣ намехонад, як нақшаи хубе барои имсол аз сентябр то моҳи май кӯдаки ман чиҳо бояд хонад, аз паси ин бошем, на ин ки аз паси он бошем, ки чӣ мепӯшаду баъдан боз чӣ хел, бо кадом либос мераваду чизи дигар. Ин буд суҳбати ман ҳамроҳи шумо. Хеле умед дорам аз Аллоҳи ягона, ки таъсире кунад барои хоҳарону модарони азиз ва ин солро соли либос не, соли донишу соли пешравӣ дар илм барои худ қарор бидиҳанду тасмим гиранд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату.